мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷиу-ҷитсу дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондо сурат гирифт. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ ташкил гардид. Сабқат дар риштаи гӯштини бразилиягӣ роҳандозӣ шуд. Ин нахустин сабқати расмии ҷумҳуриявӣ ба ҳисоб нарафт. Аниқтараш сеюмин мусобиқот аст, ки беҳтарин варзишгаронро аз минтақаҳои мухталифи кишварамон ҷамъ овард. теъдоди иштирокчиён ба 300 нафар расид. дар маросими кушодашавии мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид, ки соли гузашта барои федератсия соли бобарор буд. далели ин гуфтаҳо метавонад 13 медали тилло, 10 нишони нуқра ва 9 ҷоизаи биринҷӣ бошад, ки варзишгарони ин ришта аз чемпионати ҷаҳон, сабқати осиёӣ ва гран-приву байналмилалӣ ба даст оварданд. дар ифтитоҳи сабқати ҷумҳуриявӣ бархе аз мураббиён ва дастпарварони федератсия, ки дар мусобиқаҳои мухталиф аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузоштанд, бо унвону камарбандҳо сарфароз гардонида шуданд. доштани камарбандҳои гуногун на фақат дараҷаи тахассусии варзишгаронро муайян мекунад, балки дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ҳуқуқи ширкат варзиданро кафолат медиҳад, зеро чемпионати ҷаҳон аз рӯи камарбандҳо гузаронида мешавад. дар соли 2021 бозиҳои назди соҳилӣ, ки дар ҷумҳурии Хитой баргузор мегардад ва мо боз нашша дорем ва боз чемпионати ҷаҳон боз дар Аморати Муттаҳидаи Арабистон боз ба нақша гирифта шудааст ва чемпионати Осиё боз ба нақша гирифта шудааст ва инчунин бо дигар бозиҳо ҳам, ки дар соли 2021 ба нақша гирифтанд ва мо аз ҳоли ҳозир кӯшиш кардаистем, ки тавонем, ки боз ҳам дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам қавитар гардонем. садо додани суруди миллӣ бозгӯ аз ифтитоҳи марҳилаҳои ниҳоии сабқат буд. ҳар варзишгар саъй мекард, то бо истифода аз усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу имтиёзҳои лозимаро соҳиб гардаду ба ин васила узви дастаи мунтахаб шавад. зеро танҳо бо ин роҳ метавон дар мусобиқаҳои байналмилаливу осиёӣ ва ҷаҳонӣ иштирок намуд. дар ин ҷо 7 вазн, ки вазни 56, 62 ва 69, 77, 85 то 94 ва плюс 94, ки ин вазнҳои типи вазнҳои тасдиқшудаи Федератсияи байналмилалӣ ва инчунин дар бозиҳои Осиё ин вазнҳо тасдиқ карда шудаги ҳастанд, ки аз намуди ҷиу-ҷитсу мо дида истодем, ки дар ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 300 варзишгарон дар ҳар як вазн синсоқ қувозмоӣ карда истоданд ва мо дар ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон аксаран калонсолон, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистонро шомил мегарданд, бештар гӯем техника ва усулҳои онҳо назар ба солҳои гузашта хеле боз ҳам хубтар шуда истад ва дар ин чемпионат хеле рақобатҳо байни варзишгарон боз ҳам хеле зиёдтар гардида истодааст ва таҷрибаҳои варзишгарон хеле хубтар шуда истодааст. мусобиқа дар вазнҳои мухталиф пуршиддат гузашт. барои муайян кардани ғолиб миёни кӯдакону наврасон 3 дақиқа ва байни ҷавонон то 5 дақиқа вақт ҷудо карда шуд. хурдсолон дар сабқат қувваозмои хуб нишон доданд. албатта ин аввалин ширкати эшон дар фаъолияти варзишкорияшон маҳсуб намеёфт. яке аз варзишгари умедбахши федератсия Муҳаммадрасул Давлатов мебошад. оид ба ҷиу-ҷитсу ҷои аввал гаштам. ман як касро мағлуб карда сазовор ҷои аввал гаштам. ман ҳамагӣ 13 то медал дорам, 10 тояш якум, 3 тояш дуюм. дар мусобиқа бародарон Алиҷон ва Абдуфаттоҳ Расуловҳо ширкати фаъол доштанд. онҳо машқу тамринро аз мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов омӯхтанд. ширкат дар чунин сабқат барои онҳон маротибаи аввал набуд. масалан дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, ки моҳи гузашта баргузор шуд, аз худ таассуроти хуб боқӣ гузоштанд. чун мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд, бо тайёрӣ пухта омаданд. аз ин рӯ мусобиқаи навбатӣ ҳам ба бародарон бобарор гузашт. ёдовар мешавем, ки Абдуфаттоҳ дар чемпионати ҷаҳон ҳам иштирок кардааст. 2 сол шуда дар ин ҷиу-ҷитсу машқ карда 10 медал дорам, 5 тояш якум, 4 тояш дуюм, 1 тояш сеюм. тӯли 3 сол мешавад, ки дар риштаи ин намуди ҷиу-ҷитсу машқу тамринҳо мекунам. устоди ман Алиҷон Давлатов мебошад, ки ӯ раиси Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу мебошад.
من امروز در این مسابقه جمهوریوی آید با ҷиу-ҷитсу دو حریف داشتم و هر دو آنها را مغلوب کرده جای اول را گرفتم. من میخواهم که در سال 2021 در شهر ابودابی چمپیونات برگزار میشود در آنجا جای اول را گیرم. чуноне гуфтем қувваозмои миёни наврасон дар нави гӯштини бразилиягӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифт. Дар вазни 30 килограмм чемпиони ду каратаи ҷаҳон аз рӯи ҷиу-ҷитсу Мансур Сабуров мубориза бурд. Ном бурда ин навбат ҳам хуб қуввасанҷӣ кард. Чун ҷиу-ҷитсу як нави гӯштини бразилиягӣ аст, қувваозмоӣ бештар дар ҳолати партери ҷараён мегирад. ҳарчанд рақиби Мансур саъй кард то дар муқобилаш хуб истодагарӣ намояду соҳиби имтиёз гардад, лек таҷрибааш кифоягӣ накард. Аз ин рӯ Мансур рақибашро бо ҳисоби калон ба шикаст дучор намуд. Ин ғалабаи нахустини Мансур дар сабқати дохилии соли ҷорӣ аз рӯи ҷиу-ҷитсу набуд ва ин дафъа ҳам собит сохт, ки дар вазнаш беҳтарин аст. من همه سالات در مسابقه‌های جمهوریوی اشتراک میکنم در وزن 30 کیلو و سزاوار جای اول میگردم. امروز هم در این مسابقه جمهوریوی من سزاوار جای اول گشتم و دو رقیب داشتم، هر دو آنها را مغلوب کردم و سزاوار جای اول گشتم. آماده میبینم به مسابقه‌های بین‌المللی و میخواهم که در آنجا هم جای اول گیرم. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дастаи шаҳри душанбе нисбат ба дигар намояндаҳо бартарӣ зиёд дошт. лозим ба ёдоварист, ки айни ҳол мактабҳои ҷиу-ҷитсу анқариб дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон фаъолият мекунад. гарчанде маркази он дар шаҳри душанбе ҷойгир бошад, лек фаъолияти он дар шаҳри хуҷанд низ назаррас аст. аз ин ҷост, ки қуввасанҷии варзишгарони шаҳри хуҷанд ҳам шоистаи таҳсин буд. зодаи ноҳияи айни деҳаи зебоманзари зиндакон мебошам. тӯли 1.5 сол шуд, ки дар шаҳри хуҷанд ва ин риштаи варзиш ҷиу-ҷитсу машқ кардастам. 3 кара дар чемпионати вилояти сух ҷои аввалро ишғол намудам ва мехоҳам имрӯз дар чемпионати ҷумҳуриявӣ ҷои аввалро ишғол намоям. лозим ба ёдоварист, ки соли дуввум дар ҳамкорӣ бо Федератсияи Осиёӣ дар Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ баргузор шуда буд ва дар натиҷа аксарияти медалҳо насиби варзишгарони ватанӣ гардид. масъулини федератсияи мазкур ин дастовардҳои шоёнро қабл аз ҳама ба шарофати истиқлолияти давлатӣ мансуб медонанд. нагуфта намонад, ки дар соли 2018 ба 10 дастпарвари федератсияи мазкур имкон пеш омад то ба рӯйхати гирандагони ҷоизаи президентӣ ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқоти байналмилалӣ шомил гарданд. дар ин рақобатҳо бештар аксарият варзишгарони шаҳри душанбе бештар натиҷаи хуб нишон додастанд, чунки онҳо таҷрибаи онҳо боз ҳам мукаммалтар аст ва дар ин баробар вилоятҳо, ноҳияҳо ва шаҳрҳо ҳам хеле рақобати онҳо ҳам хеле ҷиддитар гузашта истодааст, чунки назар ба солҳои гузашта хеле боз ҳам қавитару боз ҳам кӯшиши онҳо зиёд шуда истодааст. ва мо гуфта метавонем, ки мо дар ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ки гуфта метавонем, ки дастаи боз ҳам пурқувваттари мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу интихоб намоем. аз муборизаи ҷолибу шадиди иштирокчиён маълум гардид, ки намуди ҷиу-ҷитсу дар кишвар сол ба сол рушду нумӯи тоза мегирад ва тадриҷан сафи ихлосмандонаш ҳам зиёд мегардад. масалан, дар мусобиқаи мазкур даставо аз вилояти хатлон, суғд ва шаҳру навоҳии тобеъ марказ низ иштирок доштанд. илова бар ин, ширкати варзишкорони ватанӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бештар мегардад. соли гузашта барои аввалин бор ҷиу-ҷитсу ба барномаи бозиҳои тобистонаи осиёӣ шомил шуд ва аз Тоҷикистон ҳам ҳуқуқи ҳунарнамоӣ карданро пайдо намуданд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ба Самир Ризоев омад кард. در سال 2019 من قزاقستان رفته جای دوم را گرفته آمدم. من در این مسابقه 3 حریف داشتم، جای یکم را گرفته. мусобиқа ба Абдулло Қурбонов низ бо барор гузашт. ёдовар мешавем, ки Абдулло дар мусобиқае кушод, ки моҳи март сурат гирифт, иштирок карда ҷоизадор шуд, аммо ҳунарнамояш дар сабқати навбатӣ беҳтар арзёбӣ гашт. аслан ӯ беш аз 3 сол аст, ки нозикои ин нави варзишро меомӯзад. дар муддати 3 соли машқварзиаш имкон пайдо намуд то дар чандин мусобиқаҳо қувваозмоӣ кунад. аз ҷумла дар сабқати нахустин аввалин шуда қуллаи мақсудро фатҳ кард. мавсуф дар мусобиқаи навбатии қуввашро дар 2 вазн санҷидааст. طولی 3 سال میشد که به نام وارزشی ҷиу-ҷитсу مشغولم. من امروز در این چمپیونات شهری
дар ду вазн иштирок намудам. Яке 56, дигаре 58 буд ки ман дар вазни 56 як ҳарифамро мағлуб кардам ва дар вазни 58 баромад менамоям ва мехоҳам ки дар вазнҳои баъдина ҳам ҳарифони худамро мағлуб карда сазовори ҷои аввал гардам. хуршед ҳоҷизода узви федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. чун ба омӯзиши гӯштини бразилиягӣ пардохт, дар ин нав бо дастгириву заҳмати устодаш комёб гашт. далели ин гуфтаҳо метавонад дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии қазоқистон баъдан дар сабқати байналмилалии шаҳри душанбе зафар ёфтанаш маҳсуб ёбад. мавсуф ин дафъа ҳунарашро дар риштаи гӯштини бразилӣ санҷида муваффақ гашт. ин сабқа то дер боз дар хотираш нақш хоҳад баст, зеро барои фаъолмандӣ дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ нишон доданаш аз ҷониби федератсия бо камарбанд ва сипоснома сарфароз гардид. ӯ хело хуб дарк менамояд ки бо соҳиб шудани камарбанд масъулияташ дучанд мегардад. дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ баромад намудам ва дар соли 2019 бошад дар ду мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам ки дар ҳардуи онҳо дар қазоқистон гузашт. яке аз онҳо мебошад ки гран-при нурсултан мебуд, дар он ҷо ҷои якумро ишғол намудам ва дуюм мусобиқае ки дар ҳамин сол баргузор гашдид ин дар худи ҳам ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки мусобиқаи AGP National Pro Tajikistan дар он ҷо баргузор шуд ки дар он ҷо низ дар вазни 60 кило ҷои якумро ишғол намудам ва дар бисёр мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гашт ки дар дутои онҳо ҷои аввалро дар ҳамин соли 2020 ишғол намудам. ҳама инро федератсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба иномат гирифта ба ман камарбанди кабудро тақдим намуданд. дар мусобиқа як даста аз шаҳри кӯлоб ширкат варзид. ба сабқа даста дар ҳайати 34 нафар зери роҳбарии мураббии ҷавон Хизрали Каримов омодагӣ дидааст. тавре маълум шуд, ин намуди варзиш дар шаҳри Кӯлоб тӯли 4 сол аст ки фаъолият дорад. таваҷҷӯҳ ба гӯштини бразилӣ зиёд аст. дастаи мазкур пайваста дар мусобиқаҳои дохил фаъолона иштирок мекунад. илова бар ин, намояндаҳо аз шаҳри Кӯлоб дар мусобиқаҳои байналмилаливу осиёӣ ва ҳатто ҷаҳонӣ нерӯсанҷӣ карданд. дар ин чемпионати кушоди шаҳри душанбе 34 варзишгар овардем бо тайёрӣ хуб ва чандин шогирдо аллакай ба финал ба нимфинал баромаданд бо чанд шогирди дигар ки ҷои намоён гирифтан, аз он ҷумла Мустафои Раҳмоналӣ ки чандкарата чемпиони Тоҷикистон ки аст боз чемпион шуд. боз Файзов Нуриддин ҷо гирифтагист ки онҳо баромади хуб карда истоданд. ҳарчанд ки рақибони бақувват ки доранд, боварӣ дорам ки шогирдон дар ин мусобиқа ҷойҳои намоёнро мегиранд. чанд шогирде ки ҳастанд ки дар чемпионатҳои ҷаҳонӣ сатҳи байналмилалӣ баромад карда ҷойҳои намоён гирифтан, аз худи шаҳри Кӯлоб баромад карда. аз он ҷумла Мустафои Раҳмоналӣ ки 2 кара чемпиони ҷаҳон шудааст аз нами дар Абу-Даби. алиҷон бобомуродов сокини ноҳияи рӯдакӣ аст. машқу тамринҳоро дар шаҳри душанбе таҳти роҳбарии алиҷон давлатов мегузаронад. соли 2017 бахшида ба соли ҷавонон дар маҷмӯаи варзиши алоқа мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷиу-ҷитсу баргузор шуда буд. мавсуф дар сабқат аз гирифтани мақоми ифтихорӣ бенасиб намондааст. номбурда соли 2017 дар чемпионати ҷаҳони шаҳри Абу-Даби ширкат варзида буд, вале ҷои панҷумро ишғол намуд. ин натиҷа ба ӯ даст дод то соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ гардад. илова бар ин, масъули федератсия Алиҷон Давлатов ба ҳунарнамояш баҳои баланд дод. ниҳоят дар соли 2018 аз чемпионати ҷаҳонӣ бо сари баланд ба ватан бозгашт. ҳамдастаи Алиҷон Амриддин Қурбонов низ қувваозмои хуб нишон дод. вай дар вазнаш ба гирифтани ҷои аввал муваффақ шуд. бояд қайд намуд ки намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу дар ҷумҳурии тоҷикистон ин зодаи даврони истиқлолият мебошад ки хеле ҷавон аст ва аксарияти даставордҳои федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу ҷумҳурии тоҷикистон аз наврасон ва ҷавонон бештар ба даст овардааст. чи аллакай онҳо таҷрибаи онҳо рӯз то рӯз дучанд гардида ва беҳтар шудааст ва мо кӯшиш кардаистем ки боз ҳам сатҳи баланд бардоштани натиҷаи медалҳо аз варзишгарони калонсолонам дар назар мебошад. дар онҳо
чуноне маълум аст аз ташкилёбии федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 6 сол сипарӣ гашт. хотиррасон мекунем ки барои дастпарварони федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ мусобиқаи нахустини байналмилалӣ ҳанӯз дар соли 2014 дар шаҳри Москав сурат гирифтааст ва онҳо сазовори 2 медали тилло, 2 нишони нуқра ва 1 ҷоизаи биринҷӣ гардида буданд. бояд гуфт ин сабқат барои федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар мавсими нав аввалин набуд. айни ҳол дар тоҷикистон ҳудуди 2500 нафар усули муҳорибаи ҷиу-ҷитсуро меомӯзанд. дар мусобиқа ашхоси ширкат варзиданд ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. дар вазни ман 3 кас буд, ҳар сеашонро шикаст додам ва ҷои аввалро ишғол намудам. имрӯз варзиш дар ҷаҳон ба мисли илму техника пешрафт дорад. барои ташкил намудани федератсияи ҷиу-ҷитсу дар тоҷикистон мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов дар шаҳри Москав дар назди мутахассисон имтиҳон супорид ва собит сохт ки барои масъулияти роҳбарии федератсияро бардошт гирифтан омода аст. барои дуруст ба роҳ мондани сабку услубҳои ҷиу-ҷитсу якчанд мураббиёни федератсия бо дастгирии кумитаи миллии олимпии тоҷикистон дар хориҷи кишвар такмилӣ ихтисос карданд. бояд гуфт ин нави варзиш сарчашмаи пайдоиши якарбаҳо мебошад. рақобат аз рӯи ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ дар рӯи гилем гузашта варзишгарон имкони истифода бурдани усулҳои маъмулии гӯштинро доранд ва бештар ҳарифро бо усулҳои буғӣ ва латтиҳӣ мағлуб месозанд. дар ин чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон ки доварон гӯем ҷавон ҳастанд ва ин доварон аллакай таҷрибаи онҳо хеле гӯем сол то сол таҷрибаи онҳо баланд гардида истодааст, чунки онҳо худи онҳо ҳам варзишгар буданд, онҳо ҳам дар сатҳи чемпионати ҷаҳон ҳам иштирок кардаги ҳастанд ва унвонҳои варзишӣ ҳам ноил гардиданд ва онҳо дар ин чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон одилона доварӣ намуда истоданд ва ҳар як варзишгароро гӯем ба таври одилона натиҷаи тақдири онҳоро ҳал намуда истоданд. ва мо дар ин ҷо гуфтанӣ ҳастам ки барои боз ҳам баландтар бароштани таҷрибаи доварон мо боз кӯшиш ба нақша гузошта ҳастем ки ҳаракат кунем ки боз ҳам мо семинарҳо оид ба гузарондани доварӣ ва инчунин қонун қоидаҳои онҳоро боз ҳам мо нақша дорем ки хубтару бештар гардонем. ногуфта намонад ки дар мусобиқа ашхосе ҳунарнамоӣ карданд ки борҳо дар корномаи варзишашон ба гирифтани медал даст ёфтанд. ин нави варзиши бразилиягӣ бештар ба гӯштин шабоҳат дорад ва наврасон амалу ҳаракатҳо ва усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсуро дар ҳолати заминӣ истифода мебаранд. дар ҷаҳон зиёда аз 150 давлат эътироф карданд. аз ин рӯ ҳамасола мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта баргузор мешавад ки намояндаҳои тоҷикистон пайваста ширкат меварзанд. тайёрии мо аллакай ба чемпионат Осиё дар шаҳри ҷидда мегзара ки тайёрӣ хуб дида истодаем. боз баъди чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Абу-Даби мегзарад тайёрӣ хуб дида истодаем ки рафта дар он давлат баромад карда сазовори ҷойҳои намоён бигардем ва парчамбардори давлат шавем. мебоист чемпионати Осиё сабқати ҷаҳонӣ ва мусобиқаҳои байналмилаливу минтақавӣ доир мегардид, вале бо иллати авҷ гирифтани бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир афтод. ба иқрори масъули федератсия Алиҷон Давлатов чанд маротиба барои мураббиёну варзишгарон тариқи онлайн машғулиятҳои амалии назариявӣ ташкил гардид. ҳамзамон мавсуф илова кард ки мусобиқаҳои осиёӣ, ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ ба соли 2021 мавқӯъ гузошта шудааст. дар фарҷом ба ғолибону ҷоизадорон медалу ифтихорнома супорида шуд. хурсанд ҳастем ки ҷавонон ва наврасони тоҷикистон аз намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу боз ҳам таҷрибаи он хеле баландтар ва хубтар гардида истодааст ва мо дар оянда кӯшиш дорем ки дар соли оянда чемпионат бозиҳои назди соҳилӣ ва инчунин дигар бозиҳои толорӣ ва дигар бозиҳо дар нақша аст ва мо нақша дорем ки боз дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистонро боз ҳам қавитар хубтар кунем ва инчун дастаҳои онҳоро гӯям боз ҳам машқу тамринҳо онҳоро зиёдтар кунем тавонанд ки дар ин чемпионатҳои берун аз кишвар парчамбардори давлати азизи хиш бошанд.